дар баробари оне ки мусалмон будантонда шумо ифтихор мекунед, тоҷик будантондам бояд ки шумо ҳатман ифтихор дошта бошед. дуюм ояти сураи ҷумъаро нигаҳ кунед. вақте дуюм ояти сураи ҷумъаро мега пайғамбари нозанин мохон ҳамонҷо мега ҳазрати салмон иштирок доштанд. ҳазрати салмони форс ки бигем аз мардуми мо шумо ҳамонҷо иштирок доштанд. мега пайғамбармон дастша дар шонаи ҳамон монду чӣ гуфт? гуфт валлази нафси биядӣ, қасам бар худои ҷонам дар дасти ӯст. баъд лав кана алимону муаллақан бисурайо, агар имон, агар илм дар сурайо агар бошад, ҳар оина ҳамонро ба замин поён мекардагӣ мардуми форс. вақте ай забони пайғамбар мардуми мора, мардуми форси мора, тоҷики мора вақте таъриф мекунанд, бародари азиз, чаро ҷои ифтихор набошад? мо бубинед бародари азиз, сета энциклопедист мегем, яъне инҳоро урусо универсали человек мегӯянд. яъне сета одами донишманде ки аз ҳама илм огаҳӣ доранд. яке абу райҳони берунӣ, яке абу насри форобӣ, яке бигем абу али ҳусайн ибни сино. ин тоҷикҳои мо ҳам бародарои азиз. дар баробари имом бухорӣ мегӯем, имом муслим мегӯем. шумо бубинед, мо вақте гап дар бораи ситорашиносӣ мерава, ҳар як тоҷики мо бидонад асосгузори ҳамун мирзо улуғбек буд ки дар самарқанд расадхона дошт.